салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. Неймар, Мбаппе ва Месси аввалин бор аст ки ҳар се дар як бозӣ ба задани гол даст меёбанд. Се ҳамлагари соҳибноми ҷаҳонӣ дар бозии даври сеюми чемпионати Фаронса дарвозаи дастаи Лорианро голборон намуданд ва Килиан Мбаппе дар ҳамаи голҳои ПСЖ саҳм гузошт. Парижиҳо Лорианро бо ҳисоби 5-1 шикаст доданд ва Мбаппеу Неймар ду голӣ заданду Месси ба задани танҳо як гол даст ёфт. Вале бояд иқрор шуд ки як голи ӯ беҳтар аз ҳамаи голҳои Неймару Мбаппе буд. Голҳое ки сараввал ба болочӯби дарвоза мерасаду баъд дохили тур мешавад, чунин голҳо дар футбол нодиранд. хулас чӣ гунае гуфта, Мбаппе дар ҳамаи голҳои даста саҳми арзанда дошт ва хизматаш ин аст ки ғайри ду гол ҳамчунин дар ду маротиба ба Неймар ва як маротибаи дигар ба Месси пасҳои головар дод. барои Месси нобиға дар ҳайати дастаи ПСЖ дар чемпионати Фаронса ин сеюмин гол ва аввалин гол баъди 6 феврал аст ки силсилаи гол назаданҳои ӯ таи 2 моҳ идома ёфта буд. Месси аз тобистон то ин ҷониб ҳамагӣ дар чемпионати Фаронса 3 гол задааст ки ин вазъият воқеан нигаронкунанда аст. Мессиву Роналдуро муқоиса кардан ба қавле беақлӣ асту, лекин чанд рӯз пеш Роналду дар як бозӣ 3 гол зада буд. барои харидории дастаи Челси номзади нав пайдо шуд ва гумон меравад ки ин нафар иқтидори пардохти дилхоҳи Роман Абрамовичро дорад ва аллакай корҳо дар ин масъала ба қавле пухта аст. аммо инҷо боз як масъалаи дигар аст ки шояд Абрамович Челсиро ба ӯ нафурӯшад. пеш аз бозӣ муқобили Брентфорд ки Челси шикаст хӯрд, мухлисони ин даста дар даст овезаҳои зиёд ба сифати эътироз ба кӯчаҳои шаҳр баромаданд ва иддао карданд ки дастаро ба оилаи Рикетсҳо нафурӯшад ва сабабаш душмании падари онҳо Ҷон Рикетс ба ҷомеаи мусулмонҳо будааст. беш аз 20 000 мухлисони Челси бар зидди раҳбари ояндаи бошгоҳашон ба эътироз рафтанд ва номаеро баҳона мекунанд ки Ҷон Рикетс чанд сол пеш дар он мусалмонҳоро душмани ашадии худ хонда буд. барандаи иттиҳоди мухлисони Челси, Челси Supporters Trust, чанд рӯз пеш миёни мухлисон назарсанҷӣ гузаронид ва 70% овозҳо бар муқобили оилаи Рикетсҳо равона шуда буд. мухлисон бовар намекунанд ки Рикетсҳо метавонанд ба ин хислати бадхоҳиву нажодпарастиашон ояндаи бошгоҳро дурахшон карда бошанд. онҳо ҳамчунин баронанд ки дар ҳайати дастаи лондонӣ чандин футболбозони беҳтарине ҳастанд ки аз дини ислом пайравӣ мекунанд ва муносибати онҳо ҳангоми фурӯши бошгоҳ бо роҳбарият хуб нахоҳад шуд. Томас Тухел, сармураббии дастаи Челси, дар ин вазъият тарафдорӣ аз мухлисон кард ва гуфт ки вақте шумо ба ин кор иҷоза медиҳед, бояд ба оқибатҳои он рӯбарӯ шавед ва ҷавобгарии онро бар уҳдаи худ бигиред. агар яке аз оқибатҳояш эътирози мухлисон бошад, пас бояд ба он таҳаммул намуд, гуфтааст Томас Тухел ва иддао ҳам кардааст ки бояд ин кор ба нафъи шахсӣ не, балки бо хости мухлисон ҳал шавад. хулас ҳоло Роман Абрамович дар ин масъала изҳори андешае накардааст, вале оилаи Рикетсҳо ҳам душманӣ нисбати ҷомеаи мусалмониро рад карданд ва гуфтанд ки ин андешаи Ҷон Рикетс, яъне падари 80-солаашон аст ки дар ин кор умуман робитае надорад. мо дар Чикаго бо мусалмонҳо муносибати хеле олӣ дорем ва мухлисон моро нодуруст мефаҳманд, гуфтааст Том Рикетс. боз дар қазияи бохти Челси аз Брентфорд ҳарф мезанем. ин навбат ҳамсари ҳимоятгари дастаи Челси Тиаго Силва бо шораи бозӣ ҷанг эълон кард ва ин дар ҳоле сар зад ки шораи бозӣ Тиаго Силваро дар рафти бозӣ мавриди танқид қарор дод. Бел Силва, ҳамсари Тиаго, баъдан дар саҳифаи иҷтимоияш бар муқобили суханҳои шораи бозӣ чанд сухане гуфт. маълум шуд ки шора дар рафти бозӣ гуфтааст ки Тиаго Силва дар ҳуҷумҳо кам иштирок мекунад. Бел Силва дар саҳифаи маҷозиаш чунин суханҳо гуфт: ман ҳоли ҳозир шунидам ки шораи бозӣ Тиаго Силваро бар он танқид намуд ки ӯ дар ҳуҷумҳо кӯмак намекунад. акнун маро гӯш кунед. Тиаго Силваро эҳтиром намояд ба хотире ки ӯ ҳамин бегоҳ аз Бразилия баргашт. ӯ дар мунтахаби Бразилия бозӣ гузаронид ва хеле хаста буд. ва чизи дигар ин ки ӯ 37 сол дорад, ҳарчанд мисли 20-солаҳо дар майдон бозӣ мекунад, гуфтааст Бел Силва, ҳамсари Тиаго Силва. касе мухлиси Челси аст медонад ки ҳамсари
Тиаго Силва бори аввал нест ки сархати расонаҳои иттилоотӣ қарор мегирад. соли гузашта ҳам дар бозии Челси муқобили Реал ӯ ҳамдастаи шавҳараш Тимо Вернерро зери зарба қарор дода буд. ӯ баъди бозӣ бо Реал навишт ки дар ҳар дастае ки шавҳари ман бозӣ мекунад ҳамлагаре ҳаст ки ҳамаи фурсатҳоро барҳадар мебарад. дар Челси Вернер аст. ман намедонам барои чӣ ӯ гол зада наметавонад, навишта буд Бел Силва. дар Аврупо занҳо масъалаҳои футболиро аз баъзе мардҳо хубтар таҳлил мекунанд. занҳои мо низ дар таҳлилу таърифи сериалҳои шабакаҳои GMTV ҳамто надоранд. барои аввалин бор баъди пандемияи ҷаҳонӣ дар бузургтарин минбари мухлисии ҷаҳон, яъне майдони Сигнал Идуна Парк ки он ҷо футболбозони Боруссия Дортмунд бозӣ мекунанд, беш аз 80 000 мухлис ворид гашт. аз баҳори соли 2020 то ин ҷониб ин майдон ба ин шумор мухлисро гирди минбарҳои худ ҷамъ наоварда буд. бозӣ муқобили дастаи Лейпциг баргузор шуд, вале мухлисони дар назар бешумори Боруссия аз омаданашон ба ин майдон гумонам пушаймон шуданд. дастаи Боруссия бо ҳисоби ҳангомавии 4-1 шикаст хӯрд, вале мавқеашон дар ҷадвал осеб надид. онҳо дар ҷои дуюм баъди Бавария меистанд. гап сари он аст ки баъди баҳори соли 2020 аввалин бор аст ки кӯли чиптаҳо барои тамошои бозӣ ба фурӯш меравад. ин бозиро 81365 нафар тамошобин дар майдон пайгирӣ карданд ва вақте бозингарон ба майдон ворид шуданд, чун анъана мухлисони Боруссия дуди оташи минбарро ба осмон бардоштанд. чун минбари майдони Боруссия асоситарин минбари мухлисӣ дар олмон аст. зебоиҳои минбари мухлисони Боруссияро мардуми мамлакати Русия ҳам диданд, вале хеле кам. баъди 12 дақиқаи бозӣ дар телевизиони Матч-ТВ Россия шораи бозӣ ба мухлисон гуфт ки дар пахши ин бозӣ мушкилиҳо пайдо шуд ва ҳоли ҳозир мавҷ гум мешавад. хулас баъди 12 дақиқаи бозӣ дигар рафти рақобат нишон дода нашуд. пештар хабарҳо пайдо шуд ки Премер-лигаи Англия ва Лигаи 1 Фаронса ҳуқуқи пахши рақобатҳоро дар телевизионҳои Россия манъ карданд, вале Бундеслига чунин ариза надошт. бо эҳтимоли зиёд бозиҳои Бундеслига ҳам дигар дар телевизионҳои Русия нишон дода намешавад. гудбай Левандовски, гудбай Ҳоланд. вақте ки дар авҷи пешравиҳои кор як мушкилие домангират мешавад ки дигар ба қавле на кор мефорад на пулу чизи дигар. сармураббии мунтахаби Нидерланд Луи ван Гал хабар додааст ки айни ҳол ба саратони навъи простата мубориза мебарад. дар ин бора ӯ вақти иштирок дар барномаи телевизионии Умберто Бегои рӯзи якшанбе гуфтааст: вақти ҳар як ҷамъомади таълимӣ тамринии дастаи мунтахаб бароям зарур меомад ки ҳар шаб ба шифохона равам ва бозигаронам то ба ҳол дар бораи ин намедонистанд. ман фикр доштам ки сиҳат ҳастам, аммо сиҳат набудам. ман дар бораи ин ба бозигаронам гуфтан намехостам, чаро ки ин ба бозиашон таъсир мерасонд. баъдан Ван Гал фаҳмонид ки шакли хуруҷкунандаи саратони простата дорад ва айни ҳол ӯ аз 25 марҳилаи табобатӣ гузаштааст. дар садри раҳбарии тими миллии Нидерланд бошад, Ван Гал бори сеюм қарор дорад. пас аз Евро 2020 номуваффақ ӯ Франк де Бурро иваз карду ба кишвараш кӯмак намуд то марҳилаи интихобиро паси сар намояду ба чемпионати ҷаҳон 2022 рохат бигирад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.